донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ нахустин муассисаи олии касбӣ дар ҷумҳурӣ буда. онро аз рӯзи таъсис то ба имрӯз ҳазорон шаҳрванди дохиливу хориҷӣ хатм намуда ба ҳайси мутахассисони кордону донишманд дар риштаҳои мухталиф кору фаъолият доранд. дар соли таҳсили 2024-2025 довталабон метавонанд аз рӯи 89 ихтисос ва равияҳои омӯзгорӣ, забоншиносӣ, ҳуқуқшиносӣ, ба ҳисобгирӣ дар соҳаи маориф ва ғайраҳо, дар факултаҳои математика ва информатика, забонҳои романиву германӣ, иқтисод ва идора, технология, педагогика, факултаи физика, филологияи тоҷик, забони англисӣ ва забонҳои шарқ, кимиё, забон ва адабиёти рус, биология, география, таърих ва ҳуқуқ, психология ва ғайраҳо ба таҳсил фаро гирифта шаванд. дар донишгоҳ шароити хуби таҳсил барои донишҷӯён фароҳам оварда шудааст. китобхона бо фарогирии 400 000 китоб, синфхонаҳои лингафонӣ анъанавӣ муҷаҳҳаз бо мизу курсиҳои наву замонавӣ, лабораторияҳои наву муосир, осорхона, толори варзишӣ, хобгоҳ барои писарон ва духтарон дар хидмати шумо аст. ҳамзамон донишҷӯён метавонанд ба тариқи ройгон дар марказҳои ҳунармандии донишгоҳ соҳиби касбҳои дуредгарӣ, кафшергарӣ, кандакор, пайвастсози чӯбу тахта, духтарон бошанд соҳиби касбҳои катбону, дузандаи атласу адрасбофӣ гарданд. донишҷӯёни фаъолу иштирокдорони озмунҳои сатҳи донишгоҳӣ, ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ аз пардохти ҳаққи таҳсил озод гардида ройгон ба таҳсил фаро гирифта мешаванд. марҳамат ба донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ, суроғаи мо шаҳри Душанбе, хиёбони Рӯдаки 121. телефон барои маълумоти бештар 224 26 74 988 53 51 48.